Ассалому алейкум, бародарон, хоҳарон, подписчикон, обунашавандагони канали мо. Инак дарси навбатиро оғоз мекунем. Дарси 8 дар бораи читар ба поставщик товарро чӣ вазорат кардан. Чӣ ки дар схемаи пешина мо гуфта гузашта будем, приходи бора поступление ёд гирифтем, нархмони ёд гирифтем, реализация товара ёд гирифтем, оплата от покупателя ёд гирифтем, вазорат от покупателя ёд гирифтем. Лекин дар мобайн чӣ монд? Вазорат поставщику монд. Хиёлатон шудаш мумкин аст ки вақте ки мо борро қабул карда мегирем, дар дохили бор ягон маҳсулот чӣ брак мебарояд ё просроченӣ ё шикастагӣ, ҳамин ҳолаташ. Бинобарин мо ҳамон чизро ба поставщик, яъне бордиҳандаи компания чӣ мекунем? Вазорат мекунем. Ин дар 1С чӣ хел аст дида мебарояд. Чиро ки дар нақлиятҳои пешина дида будем, ба мо чӣ аз Конфетпром ООО Ромашка ҳамин қадар чӣ бор омад. 32 штук паин, дуюм позитсия 24, рогаликам 24 штук чӣ омад. Остаткиро мебинем. Склад остатки товаров. Канин имрӯз рӯзи дуюм чӣ қадар остатка ҳаст? 32 24 24 чӣ остатка аст. Лекин мо чӣ кор мекунем? Аз ин товари омадагӣ 2 донаашро вазорат мекунем. Фарз кардем ки ҳаст 2 дони маҳсулот аз дохили ҳамин печениҳо, аз ҳамин 2 таинаш, 2 та аз онаш, 2 та аз сеюмаш чӣ аст? Брак аст. Ҳаминро чӣ вазорат мекунем. Барои ин ба раздели покупки медорем. Дар инҷо вазорати поставщикон ҳаст. Медорем вазорат покупкаро чӣ зер мекунем. Ки буд Конфетпром. Основной склад Конфетпром чӣ вазорат мекунем. Печенье ДСП 2 та, печенье овсяное 2 та, рогалик 2 та. Шуд, вазорат кардем. Провестиро зер мекунем. Записать. Провести. Акнун создан на основании поступления на расчетный счет. Яъне 520 сомона пул ба касаи мо гашта чӣ баргашта. Чунки мо пули инро бармегардонем ба касса. Чунки дар инҷо 6800 ба бор буд. Аз ин 6800 бо 520 рубл на бор ба мо чӣ баргаштанаш лозим? Провести. Записать. Яъне товарро вазорат кардем, пул гашта омаданаш лозим. Акнун проверка мекунем на остатки товар. Бояд 2 дони товар чиш нашавад, кам нашавад. Ана чӣ хел дидем 2 дони аз ҳамин маҳсулотҳо бо мо чӣ шуд? Кам шуд. Бо ҳамин дарси мо тамом. Боз то боз дид дар дарсҳои гузашта. Худоҳофиз.